تو فکر میکنی واسه گفته استی که آدمایی که تیپ آتئیست شدن به خاطر عقل شده فکر میکنی که او به عقلن او از خاطر به عقلیشون برن شدن لوبای آتئیست به عقله چون با آنها گویند چنون که مردم ایمان آوردند ایمان بیاورید میگویند آیا ما نیز همانند ابلهان ایمان بیاریم به درستی که آنان خود ابلهند ولی نمیدانند سوره بقره دیم آیت 13 انا خیلی گپا ما را میفورد давай بیا کو یعنی که به خاطر که چی برزیدی ما میشوه رفتیم молодец انا میده اگر یافته باشی مرا میفورد که گپی ما در ارگومنت بیارین سفسطه لبشه کشال نکنین کسی که برزیدی ما ویدیو میکنه ارگومنت بیارین قطعا نرمال گپ زده بشوه یک ساعت لبشه کشال نکنین در گوش ما همین مثال خودت فهمیدی اما در زاکی نویک او را به طریق دیگه به مردم فهمونده است ключевой сюда внимание ҳама каса пайғамбар мехоҳад ки як зана аз санҷиш бигзарона дар асосе ки оя ӯ имон овардай ё ин ки не пайғамбар аз ӯ мепурсад аллоҳ дар куҷост дар ҷавоб ин зан мегӯяд дар осмон ба фикри ту баъди чунин ҷавобе ки зан дод пайғамбар ба ӯ чӣ мегӯяд ту дар иҷа ҳайрон мешавӣ лекин пайғамбар мегӯяд ки ақли ту аз он ҳазор одамода ва аз закир наикда болотаре ту ки хилд вообще нестай ту чӣ гуна одаме ки номи ман муҳаммад ту табдил мети ӯра ба шариф дар ҳоле ки чунин нома ҳатто шикаста гирифтан дуруст нестай тура тамоман куллан ба дигар ном табдил метӣ магар дар аввали видео ман гуфтам салом алейкум номи ман муҳаммад шарипов ту магар нафаҳмидӣ ки ту номи мара имрӯз шариф мегӯӣ хар шумо суханронӣ накунед дар ӯ масъалаҳое ки шумо огоҳ нестед дар ӯ масъалаҳое ки шумо илм надоред ин таъкиди худовандӣ ба шумо аст бародар ҳақиқатро бо дурӯғ напӯшонед ва ҳақиқатро дар ҳоле ки медонед пинҳон накунед бародар омада салом алейкум хуш омадем ба канали Ҳисем Шарипов бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов чӣ хеле ки баъзе муллоҳои бесавод меган Шариф ман Шариф ном надорам яъне ки Муҳаммад Шарипов ва имрӯз гап бо ҳам спичкара мебинам бо дар бораи ҳамин гап мезанад дар гардан занҷир кашо гуфта хай чо кунем мебароремш имрӯз бародаро гап мезанем дар бораи боз ҳамон муллои беақлу бефаросату бетарбияву бесавод гап дар бораи оне мерава ки як рӯз дар ма ссилкароӣ мекунанд як бародар як подписчик мегӯяд ки бародар ту дар бораи Закир Наик видео кардагӣ и дар асл кофир будай ма ҳина тамошо ку далелша бин ҳамин канала тамошо ку видеои хуб дора ман мебинам и вообще шармандагиае яъне ки ин мулло Закир Наика кофир эълон кардагиае далелоша хато гуфтагиае ма дар ин бора видео кардем немҷа видео мебурае метавонем бузорем тамошо кунем дар ҷавоби видеои ма фикр кардем ки уже ақлаш дар сараш мезана видео намекуна лекин видео кард ва ҳоло тамошо мекунем видеои кардагиша бар зидди ма дар инстаграмаш мара партофтагия видеоша мара адмит кардагия яъне ки якум ма дар сайти худаш дидам баъдан подписчикома дарои кардагия ва яке аз подписчик гуфтагия ки бародар прожарита интизорӣ хорошо прожарит мешава лекин шумо интихоб кунем ки прожарит мо тамошо кунем умуми ҳама видеоша баъд общий прожарит кунем ё ки ҳар як калима ба калимаша чӣ хел ҳар як гапша хорошо ма шуморо фаҳмидем ҳар як гапша алав короче гол зада рафтан мегирем так тамошо мекунем ҳамроҳи шумо видеора хуб ака бахайр аст ман видеоро назар кардам видеои дурбадароз кардааст тақрибан 22 минут аст ин муҳимае тоест ки аз ин бармеояд ки тамоми видеоро тамошо кардагия ва дар бораи ҳамаи он чизое ки мо гуфтагием дарак дора ки дар ҳамон видеош мақсад гӯё ки илоҳи ақлӣ меёра далелҳои ақлӣ гӯё ки меёра ин муҳимае ба ёд бигирен дар давоми видеода дар кор мешавад ӯ шахсият пуштибонӣ аз Зокир Нояк мекунад хуб аввалаш ки бародари азиз якумин чизе ки барот мегум ту дар он видео як навъи суханронӣ кардӣ ки гӯё мо Зокир Нояка кофир гуфта бошем яъне ки ман як навъи суханронӣ кардам ки гӯё ту Зокир Нояка суханронӣ карда пас яъне ки ба масъалате ки ту ӯро кофир нагуфтаӣ гӯш мекунем ки ту чӣ гуфтӣ ма видеои худат аммо бисёриҳои шумо намедонед ки ин фосиқ дар ҳаққи худо чӣ мегӯяд ҳоло ки ба худо қасам ягон каса ҳукми ба куфр накардам ҳамон видеое ки барои ту равон кардам ман дар онҷа танҳо тарҷумон ҳастам яъне ки Солеҳ Фавзоне ки бигем ки калонтари ваҳобиё аст вақте ки ӯро суол мекунанд ки як шахсияти маълуму машҳур аст ки дар тамоми дунё ӯро мешиносанд ҳамин гуна суханҳоро мегӯяд шумо чӣ ҷавоб мегӯед ба ҳамин гуна одам мега ӯ мулҳид аст
همون کلمه ملحدی که ما او را ترجمه کردم معناش میشود که او اتئیست ای، او کافر ای، او بدین ای، او شخصیتی است که از اسلام بوی بردگی نیست. یعنی که تو برنده یگان تلویزیونی دولتی یا اینکه یگان جدا کارگر نیستی که کاریت از اویلی که اونجا وابسته باشه و هر چیزی که به تو پیشنهاد میکنن تو را ترجمه کنی. چیزی که تو ترجمه میکنی در کانال شخصی خودت تو اساس نمیکنی را با عقل خودت با فکر خودت و در او حالت تو ترجمه میکنی که با فکر عقیده او افتر تو راضی. اگر که تو با فکر عقیده او شخص راضی نباشی تو گفته های او را ترجمه در کانالت نمیکنی. دست نکش که من ایرا نگفتم. ситамгорон калимаеро ки гуфта буданд иваз карданд ва мо бар ситамгорон аз осмон азобе нозил кардем. бақара сураи 2 ояти 59. ва порчаеро гӯш мекунем ки кадом қисмҳош ин яъне ки перевод аст. ина қисмаш переводай яъне ки содда карда шуморо бифаҳмонам. мулҳид гуфта шахсиятеро меган ки атеист аст, яъне ки бехудову бедин аст. мега ӯ дину ислом надора мақсад. ана ин қисмаш боша гуфтаҳои худи тай. хуба ки як бадбахтиву ҷоҳилии одама нишон медиҳад. аввалиш ки ин бадбахти фосиқ якумин чиз шаҳодат метаҳад ки ту дар ин баҳс бо ма бой додӣ онеае ки ҳалакай дар аввали видеот гуфтаисти ки ма ӯра ин гапа нагуфтам. сага вақташ расид дар деволи масҷид мемиштай. хулас ки ба якумаш бародар тухмат накунен. хуба ки як бадбахтиву ҷоҳилии одама нишон медиҳад. аввалиш ки ин бадбахти фосиқ ҳадди ақал вақте ки як кас радия мекунӣ, аввалин коре ки бояд кунӣ бародари азиз, бояд ки видеоро ба пуррагӣ бимонӣ. ин ами ҳозир нами видеота ба пуррагӣ 17 минута 17 минутда матара дар ҳар як калимат гап мезанам. дар ҳар як калимат дар оне ки ту дар видеои ма гапҳои лишни ранги як шайтони дига буд ку даҷоли замонавӣ садои умед баромадагӣ буд дафш кардем. бо ма фикр кардам ки дига намебурояне ки ту буромадӣ шаволи фаҳмидӣ чӣ гап меша. ҳар як суханое ки ма гуфтагӣ будам дар видеои пешинам дар асоси суханои ту гуфтам ва суханои тура ман рад кардам. ту дар видеои ма суханои мара рад карда натонистӣ. ту просто гапи хита хуш кардӣ. всё. гӯй ки ҳами бародар тарҷума кардааст ҳами хел. агар ки дар ин ҳолат ман хато карда бошам, пас ба худо қасам видеома на танҳо удалид мекунам, балки аз мардумам бахшиш мепурсам. ана биёем бародаро честна рӯи худоро гап мезанем. яъне ки ин одам бародар мега ма ира бародар намегум. ма атеист хати баҳс кардам, амро бародар гуфтам, бисёре гуфтанд ту чӣ ба ира бародар гуфтӣ, аира ози бародар намегӯй. барое ки агар дамо ду қисми қатъи ман атеист баҳс кардам, агар шумо то дуюм қисма тамошо кардагӣ бошен, дар ҳамаҷо охиронда ман гуфтам ки мешава ҳолате ки ту задуматса кунӣ аями чизои гуфтагӣ ма ва фикр кунӣ ки мумкин ту неправ ғалтагӣ бошӣ. гуфт ки ҳо ман фикрро мекунам. яъне ки камтар дига мо қатъиан баҳс мекардем, ҳама одам дина қабул мекард. яъне ки ӯ аз хотири нофаҳмиш, аз хотири инай намуд гумроҳкоро атеист шудагиа. аи дидаву дониста одамро гумроҳ кардестай. ана ҳамино аҷоли даҷолои асри 21 даҷолои ами замонои мода пайдо мештаги шаҳодатҳошон омадагиа ку ина меоянд. ҳамиё уже яке аз знакошонае. гапам фаромӯш накунам. яъне ки дар видео ҳозир гӯш кардани шумо ки гуфт ки агар ки ма гуфт перевод чӣ ки ҳамун гапам. яъне ки ма ӯ гапҳоро нагуфтам, гуфт зидди Закир Наик. агар ки ӯ гапҳоро ма переводчик намешидиму ма худам мегуфтам, ма видеоро удалид карда аз мардум бахшиш мепурсидам. яъне ки ту гуфтанӣ ки агар гапҳои шахсии худат мешид ҳамун видео, ту удалид карда аз мардум бахшиш мепурсидӣ. локин ба хотири он удалид намекунӣ ки аз ӯай. ту просто тарҷумонӣ. так гап мезанем дар бораи оне ки худи гапҳо правилнан ё ки неправилна. ту бояд удалид кунӣ ё ки бахшиш пурсӣ дар ӯ ҳолате ки агар гапҳо неправилна бошанд, на дар ӯ ҳолате ки гапҳо айтан ё ки ай дигар шахс. муҳим нест ай гапе ки ту гап мезанӣ айта ё ки аз ӯ одаме ки ту тарҷумаш кардӣ. муҳим онае ки ӯ гап дуруста ё ин ки нодуруст. ин якумаш. яъне ки дар ин ҷиҳатам ту бояд ҳам удалид кунӣ, ҳам бахшиш пурсӣ чӣ хеле ки худат гуфтӣ, агар ту дар гапат баистӣ. дуюм моменташ ту хита аз гуноҳ берун кардаисти ки как буто ки ту дар ин кор гунаҳгор нестӣ, барои он хотире ки ту танҳо тарҷума кардаӣ. ин гапи ту шаҳодат аз он метаҳад ки ту тарафдори ӯ одам нестӣ, просто тарҷума кардӣ. хай ҳо хато гуфтаи но тарҷума кардӣ. но ту дар ин гапҳо ҷавобгӯӣ, барои он хотире ки қисми тарҷума кардаги ту отдельное ва қисме ки ту аз худат гап мезанӣ иам астае. гӯш кунед. аммо бисёриҳои шумо намедонед ки ин фосиқ дар ҳаққи худо чӣ мегӯяд. хуба ки як бадбахтиву ҷоҳилии одама нишон медиҳад. аввалиш ки ин бадбахти фосиқ қудрат тавоноии худоро ба ақли худаш муқоиса кардааст. аллоҳу акбар. ту дар киҷо хондӣ
تو در گیجات تعلیم گرفته کی بگیم که ضدیت با آیات‌های برادر عزیز من ویدیو تا خوب گوش کردم خود درمو اول ویدیو میگوی که من علم اسلامی ندارم یعنی که من یگانجا تعلیم علم گرفتگی نیستم ایرا میگن подмена понятия. بسیار آدم‌ها بودن در істория در تاریخ دین که آیات‌های قرآن حدیث‌ها سوره‌ها را کمتر شکل‌های دیگر می‌دادند با حالی آدم‌ها را به کفر بردن با حالی فکر عقیده آدم‌ها را دیگر کردن. اینا ما در اول گفتم که یکی از همین گونه امت‌هاند. یعنی که مرا میگه که تو گفتی که ما یگانجا تعلیم علم اسلامی گرفتگی نیستم یگانجا سوادی دینی ندارم. یکمش که ما این نمود گپ نگفتم. گوش کنین که ما در ویدیو چی گفتم. مرا همچون بلاگری دینی حساب نکنین. کانال ما کانال دینی نیست. با گفتی با понятия تی آدمی که یهوز نمیخواد گپ زده است چیزی که تو سواد می حسابی با فهمش تو از نگاه ای اگر دیده بگیریم ما شخصی بی سوادم. با فهمش تو از نگاه ای اگر دیده بگیریم ما شخصی بی سوادم. اگر که از نگاه آن بگیریم که تو فکر میکنی علم سواد از این جهت اگر بگیریم من شخصی به سواد حساب میشم اگر از نگاه آن چیزی که شما سواد حساب میکنی بستک ما پروستا که ما فکر کردم که ما بعداً میگم ما خما در هر ویدیو در افیرو پریکول میکنم اصلا میگم به سواد ما بامجم ما دیگر چه پستیم بردار ریال نشما دارم گپام باور میکنین شما فکر نمیکنین که ما پریکول میکنم و این گپای ما مقصد داره این گپای ما اساس داره من میخواستم که جوابی را بله ما با کدام مقصد ما خدمت این خیل نام میگیرم ما این خیل میگم کدام آدم خودش خشب پس میزنه ما این خیل میگم با چی با کدام خاطر ما خیل میگم این با خودش یک معما داره ایرا بعداً میگم خوزی نمیگم لیکن ما تی ملای به سواد ما گفتنیم که ما سواد هم دارم ما در مکتب میانه درس زبان روسی در معلم میدارم حکایه را نقل میکرد میگفت که چند کلمه شما روسی میدونید بخیزین بگین ما حکایه‌ای که معلم میخواست کلمه‌اش بدونم ما پولنی ترجمه میکردم شه این یک بعد ما در وقتی که دیپلم کامپیوتری در کار بود ما در کورس کامپیوتری خوندن در اومدم برای دیپلم گرفتن معلم از سوالی که ما دادم معلم ندونست 2 روز پس معلم فهمید که از بین هر دیمو کی سوستر میدونه بونا میکرد میبرون میرفت هر جا میگفت که طلبا قد بیست چخچخ کردم میگه درس دادم بگیش تو بیاگون کس اومد مقصد چی نشوه کی تو به سواد نام گرفته استی ما پریکول میکنم و پریکول ما در اساس اونه که آدمو هر یک آدم با طبقه ها نگذارن مثال میگیریم در بین هست ملت تو تاجیک تو ازبک تو سیاه تو سفید گفته آدمو را جدا میکنن همین خیلی در جامعه امروزه ما هست که شخصی با سواد شخصی بی سواد و آدم همه پرسه که برای چی مکتب عالی خونده استی میگه که اخی اونا همسیف من دیپلم داره ما اگر نداشته باشم عیبه یعنی که معلومات عالی گرفتن مکتب خوندن نه به خاطر باید باشه که عیبه به خاطر اون باشه که او معلومات در کاره این با یک چیزی شدگی که حتی میدارن در یگانجا مثال یک از ششتگی معلوماتی عالی کاوچ کده شما منومن برای همین ما شخصی به سواد میگم که نمی چرا ما رد کردن شما معلوماتی عالی داشتگی منومنشه 10 کس اگر شتگی باشه یگان سوال درباره یگان تکنولوژیا شوه میگردن یک از دیپلم دارم جا میگه که خیر برادر تو معلوماتی عالی داری کو درباره پروسسوری همین تلفن تو چی گفتنی 2021 در برآمدگی اسنپ درگنی 888 تو درباره همین چی گفتنی اگه شخصی با سوادی ما ایت میپرسیم لیکن میدونی که او چی سواد داره اختصاصی او دکتره نو ازو میپرسن یعنی که مقصد ما چیه شما آدما را با کلاس با کسای با سواد و بی سواد جدا نکنین هر یک آدم در دایره کاری خودش سواد داره و آدم با عقل همون شخصیه که سوادی در کاری را انتخاب کردگیه با مثل آدمایی که دیپلم در تای سرشون خواه منولن که دنیا به حقیه شما شخصای به عقلی هستین که نیتو پروفسور را انتخاب کردگین ما حتی آدمی را دیگه میبینم خیلی دستاش پایان کردگیه از دنیا پول دلش خنک شدگیه میگم چی با تی خیلی کار کردیسی میگم ما مکتب عالی نخوندگیم ما تمام ما وجه باموج میشم ما وجه مرا میکشم ما تمام وجه ما مردم فسیو تمام دیگه ما آینده ندارم نمیدونن که چندین میلیاردرای هستن که عموما معلومات عالی نداشتن بله ما هم مکتب خوندگیم هم معلومات هم دارم لیکن ما چی وقت ما خیلی معرفی میکنم میگم ما هم نخوندم هم معلومات هم ندارم برای اون خاطری که چیزی که ما از مکتب آموختم یگان تایو مرا در حیات یاردن دادگی نیست کدام معلوماتی که مرا در حیات دستگیر شدگی مرا در حیات یاردن دادگی این معلوماتایی هست که ما خودم سمستایل آموختگیم و گفته شدگی که از گهواره تا گور دانش بیجو شخصی با سواد از بی سواد اونه که شخصی با سواد وقتی مکتب میخونه 5 سال دیپلم در تای سرش میمونه ما با سواد گفته تمام او دیگه نمیخونه شخصی بی سواد تا گور یعنی که بی سواد فکر کنم مثلی به همون مفهومی که
именно диплом надора ва ҷое ки шумо савод мегӯед уҷаро хондагӣ нест. ӯ то охири ҳаётша меомӯзад. Ва то роз як савол метам. Дар як хона шитага якта маълим, якта духтур. Ба гуфти ту ҳар ҷами шахсои басавода ё ки бесавод? бале ҳар шахсои басавода. Духтур маълумоти маълима дора, духтур маълумоти маълима надора. пас ба ин мафҳум метавонем ки мо духтура шахси бесавод бигем. барои он хотире ки маълумоти маълима надора ку? Не, наметавонем. барое ки ӯ маълумоти духтуриро дора ё ин ки баръакс маълим маълумоти духтуриро дора надора. чӣ ба маълумоти духтуриро надора маълима ӯро бесавод намегӯем? барое ки маълумоти маълимиро дора, яъне ки дар соҳаи худаш маълумот дора, дар соҳае ки ӯ кор мекунад, дар соҳае ки дар кораша. яъне ки ягон кас ҳақ надора ки дилхоҳ одама бесавод бига, барои он хотире ки саводи доштагӣ ӯро диплом тасдиқ намекунад. тасдиқи савод доштан диплом нест. эълон кардан, прикол кардани ма ки ман шахси бесаводу мактаб ҷилбозикунӣ рафтам гуфтан мақсади ма ана ҳамияе. саводи одама диплом тасдиқ намекунад. ёфти гап зантақати ки гап мезани бля. хоб бародари азиз, охир ту таълими илм нагирифта бошӣ, ки тара маҷбур сохтаст ки видеоҳои исломӣ кунӣ? ки тара маҷбур кардааст ки аз аҳкоми шариат гап занӣ? ҳоло ки худованд барои ту бар ин шахсиятҳое ки илм надорану аз бигем аҳкоми шариат сухан мекунанд дар сураи Исро дар ояти 36 мега. бо диққат гӯш кун ки ба ту бар ин одамо таъкид мекунад. бисмиллаҳи роҳмани роҳим вала тақфу ма лайса лака биҳи илм. шумо вақф накунед, шумо гап назанед, шумо суханронӣ накунед дар ӯ масъалаҳое ки шумо огоҳ нестед, дар ӯ масъалаҳое ки шумо илм надоред. ин таъкиди худовандӣ ба шумо аст бародар. ҳақиқатро бо дурӯғ напӯшонед ва ҳақиқатро дар ҳоле ки медонед пинҳон накунед. якумаш гап мезанем дар бораи оне ки ту мегӯй мара вақте ки маълумоти илмӣ надорӣ чӣ ба дар ин бора гап зада? яъне ки ту асоса дар оне гирифтӣ ман дар аввал прикол кардам ки ман маълумот надорам. дар ин асос ту гап задӣ. якум дуюмаш ки гапе ки ман задагиам гапи ман ростай ҳақай. тасдиқ аз он мекунад ки аз ту дида ман маълумот бештар дорам. но ман дар аввали видео гуфтам ки канали ман динӣ нестай. ман нагуфтам ки маълумоти динӣ надорам. ира ба назар бигӣ. далчи мегӯй ки тара кӣ маҷбур мекунад ин кора бикунӣ? мара худованд маҷбур мекунад ин кора бикунам. и вазифаи бандагии май ки ноҳақира дида дар бораш ман бояд гап занам ҳамчун мусалмон. ва ин гапа ман барои чӣ мегӯям? вақте ман беоят беҳадис гап мезанам ту чӣ хиёл мекунӣ? марҳамат тасдиқ. дар роҳи худо ҷанг кунед ва бидонед ки худо шунавову доност. сураи бақара дуюм ояти 244. ҳадди ақал ҳамун қоидаи бағдодии алифбетесе ки ту мегӯй дар ҳамун видеот ҳадди ақал маълумоти ҳамура надорӣ, аммо хестай ай ислом ту суханронӣ мекунӣ. падмена понятия дестем бардоро. мара дар вақте ки мактаби миёна намехондум, ма қоидаи бағдодӣ мехондум, худо дар болои сармай агар ки ма дурӯғ бигӯм, мактаби миёна нахонданда мара падарам қоидаи бағдодӣ нишон медод. ин якумаш. яъне ки ту гуфтаси алифбетесеро намедонӣ, чӣ хеле ки дар видеот гуфтастай. яъне ки падмена понятияи ту чие ки алифбетесе ман нагуфтам, ман абвгд гуфтам. тра ақлат намераса ки савод алифбо абвгдро хондагӣ камтар ақлам кор фармонда накард. бо абвгдро хондагӣ яъне ки падмена понятия кардаиста ки гӯё ма ҳарфои қоидаи бағдодиро масхара карда бошам. ту даҷҷолӣ. ту даҷҷолӣ. аммо хестай ай ислом ту суханронӣ мекунӣ. ҳоло ки ҳамун масхарабозӣ барои ту басанда нест, барои ту басанда нест ки дар пешгоҳи худо ба ҳамун масхарабозӣ ту барои ҳамун видеоҳое ки ту кардагӣ барои ӯҳо ҷавоб бигӯӣ. барои кадом видео ман бояд ҷавоб бигӯям? барои ҳамин видео. ва биёен гап мезанем дар бораи оне ки худи доктор Закир Найк кияй, ё ин ки барои ин видео гап мезанем дар бораи муносибати евреё нисбати христианино, нисбати мусулмоно ва чӣ сабаб шид ки ё ин ки барои ин видео дар бораи масҷиди паёнбармон, гунбади паёнбар, таърихи сохтмони худи масҷид. аммо барои ин видео боша. и дар двигател истифода мешавад. ира мусулмон бо номи Исмаил Алҷизарӣ ки основатели робототехникуро меноманд кашф кардагия. ё ин ки барои ин видео шумо тасаввур кунед. мақсади мо ягон суми ҷамъ шавад ки ягон кулбачаи майдаак ин модарда сохта. аввалш ки бародар, ин чизое ки барот мегӯм як насиҳати бародаронае. гӯш кардӣ, аллоҳи меҳрубон ҳидоятат кунаву роҳта сафед бигардона. гӯш ки накардӣ бародар, ҳаволата ба худо мегузорам. ман ба ту кор надорам. ака дигар намешинам рӯзи дароз қатит видео куна кунам. якта ту видео кунӣ, якта ман кунам. ҳамин одами оқили, одами боақла барош басанда аст. аллоҳ хубтар аз қалби ту огоҳ аст ки барои чӣ ӯ видеоро кардагӣ.
иҷа хмонема ки ман қоил мешавам ки бале зур гуфтине ки гуфти Аллоҳ хубтар аз қалби ту огоҳае ки барои ӯ чӣ ту ӯ видеоро кардагӣ. бале Аллоҳ шоҳидай, Аллоҳ аз қалби ман огоҳай ва медонад ки барои чӣ ман ӯ видеоро кардагӣ. мақсади асосии ман ӯ видеоро кардан даф кардани мисли тувори шайтоно даҷҷолое. инами даф кардани шумо аз ютубе. бироин дафшен аз ютуб. дар ягон ҷои дига одаморо сарошона вайрон кунед, сарошона гирб гардонед. дар ягон ҷои дига одаморо бераҳа кунед. дар ҷое ки ман қарор дорам ту наметавонӣ корта пеш бурда. ман я тебе гарантирую. дар ҳамин ютуб ман бошам ту наметавонӣ ютубта пеш бурда. мақсади асосии ман даф кардани тай ва ман як шахс яке аз сабабҳое ки худованд мекунам маем. худованд вақте ки нечисти силера мебина як чизеро сабаб мекуна, ту фикр мекунӣ ки чиба дар ҳоҷи мирзо записра роӣ накардан, дар як кас дигар роӣ накардан, чиба имена дама роӣ кардан, чиба имена дама роӣ кардан, дар ҳоле ки канали ма динӣ нестай, записра дама роӣ кардан. фикр мекунӣ ягон ба хатиш муаммо надора, и ягон сабаб шидагӣ нестай, ту даф мешавӣ ютуб. чун дар майдони набард бо кофирон вомехӯред, сарашонро бибуред. вақте ки шумо онҳоро кушоед, занҷирҳоро маҳкам кунед ва ё афв кунед ё фидия бигиред то ҷанг бори гарони худро ба поён орад. ҳамин тавр агар худо мехост худ аз онҳо интиқом мегирифт, вале мехост баъзе аз шумоҳоро ба баъзе дигар имтиҳон кунад. ҳаргиз амоли касонеро ки дар роҳи худо кушта мешаванд ботил намекунад. сураи 47 ояти 4. ё даф мешай ё ин ки агар хости давом кардӣ бахшиш мепурсӣ ки ман нисбати анам видео кардагим ноҳақ будам. ё даф мешай. я тебе это гарантирую. барои хайб бошад, хоҳ барои дигар чиз бошад. ма аз соли 2017 блогерам. хайб иттида дар корае ки дар болои видеот ҷавоб ба SM Шарипов менависонӣ. ман нависонам ку ба ҷавоб ба Муллои Куношта, то есть номи кия намедонам аниқаш, то есть ки мада хайб дар кор нест. тида хайб дар корае ки канали ту нолай. тида хайб дар корае ки маълум айдуруни видео дар бораи ки видео мекунӣ. Закир Найк, яъне ки номи Закир Найк аллакай популярнияй. ту мехезӣ радия метӣ ба Закир Найк ва мегӯӣ ки ма вообще ни при чём, ма просто тарҷума кардам. ту рута сиёҳ мекунӣ. дар давоми оят чӣ мега Аллоҳи меҳрубон? инна самъа вал басара вал фуада. ба дурустӣ ки самъ шунавоӣ, яъне ки гӯшҳои шумо, вал басар ноӣ, яъне ки чашмҳои шумо, вал фуада қалбҳои шумо, куллу улаика кана анҳу масъула. ба дурустӣ ки ҳамаи онҳо дар пешгоҳи худо ҷавоб меган. шумо дар соҳае ки ту илм надорӣ, маълумот надорӣ, чӣ хел руд мешавад ки бубурӯи гап занӣ? биёй ҷа пачеснаку гап мезанем дар соҳае ки имена ҳами темае ки мо хайта баҳс кардестем, дар муқоиса аз ту дида ман зиёдтар маълумот дорам. ту чӣ гуфтестай? ман дар якум видеом гуфтам ки канали ман канали динӣ нестай ва аз нигоҳи он чизе ки ту илм меҳисобӣ, аз нигоҳи ин нигоҳ карда агар бигирем, ман шахси бесаводам. маънои гапи маро ту намедонӣ чи ай? дар дуруни гапи ман чӣ пинҳон шудагиа тира намедонӣ? ман нагуфтам ман шахси бесаводам, ман гуфтам аз нигоҳи оне чизе ки ту савод меҳисобӣ нигоҳ кунем. агар ту тупоӣ, ту маънои сухани Закир Найка нафаҳмиданда, ин гап маро тае ки ҷо мефаҳмӣ? ту дар ин уровини фаҳмиданда ту бояд вообще айсарака таваллудча ягон каси дигар вообще туро бояд аборт кунанд. ихе бигирем агар ту дар ҳамун соҳае ки мақсад ҳар рӯз видео мекунӣ, гап занӣ, тура ҳеҷ ка ҳеҷ чиз намега. соҳае ки ман ҳар рӯз видео мекунам, гап занам, ҳеҷ чиз намега. чӣ бод ягон соҳае ҳастай ки мара ягон кас ягон гап мегуфтай? соҳае ҳастай ки бо мара ягон кас манъ мекарда ай гап? ҳамин соҳае ки мо ози гап зам, ҳамин соҳаи май, ҳамин соҳаи май, соҳаи ту неста иҷа. далши видео ки ман ному фамилияи туро ози одамо шармандагита танҳо ба овозат мешиносанд. далши видео ки ман ному фамилияи тура меёвам, ман ту аз куҷои ира меёвам, ман тура дар байни мардум шарманда мекунам, ному фамилият официали ман тура шарманда мекунам, танҳо овозат хати не. соҳаи ту неста и соҳае ки ту гап мезанӣ. ту наку видео дар иҷа, ту мара указыват накун ки дар соҳаи худат гап за. ҳамин соҳаи ман гап задисам, и соҳаи май. аммо саҳначаҳои ҳаҷвита кардан биги ҳеҷ ба ту кордор нест. аммо бародар, барои ду дона просмотр шида медонӣ ки мусалмонҳо зиёд ҳастанд. видеоҳои мусалмонӣ, видеоҳое ки дар асоси ягон маълумоти динӣ дора. ман аз соли 2017 блогерам, канали ман дар ҳар рӯз видео мебарояд. ягона блогери аз ҳама бештар видео мекунад ин маям. ту ҳисоб ки умуман дар умум чандта видеои ман видеои динӣ ай. ту сука нагӯ ки ман дар бора барои просмотр кардаистам. ту и гапа нагӯ, именно ту и гапа нагӯ. ва атличи от тебя, ман канали ман дунявӣ ай,
ма кусум корам агар кунам дар маълумоти дунявӣ кор мекунам, лекин ту ислома фурӯхтести, ту аз ислом пул кор кардести. Мақсади ту даъвати ислом, даъват ба ислом нестай, мақсади як каса мусалмон кардан нестай, мақсади ту аз роҳ бероҳа кардан, хайпават кардан, дар асоси сум кор карданай. ба худо қасам, агар ки хел набоша, мақсади ту одаморо мусалмон кардан боша, Закир Наик шахсе буд ки миллион одаморо мусалмон кардаги буд, ту гапиро рад намекардӣ. барои он хотире ки шахсое ки ба гуфти Закир Наик мусалмон шидан, вақти и гапитро бибинанд, албатта ки тира туалети бумага ҳеч гап та гӯш намекунад. Лекин агар мисол теоретически фикр кунем ки ту ягон одаме мебуди ки гапта агар бовар мекардан, ба гуфти ту ӯ агар гӯш мекардан, аз Закир Наик дилшон мемонду, дар натиҷа аз дини қабул кардагишон ба хотири Закир Наик қабул кардагӣ буданд, баъде мефаҳмиданд ки уни профай мегаштанд. Ту гумроҳкунандаи, ту даҷҷоли. Ман дар гапам ҷавоб мегӯям ки ту даҷҷоли, агар ки аз ҳамин гапат нагардӣ. вақте ки шумо ба онҳо нигоҳ мекунед, ҷисми онҳо шуморо шод мекунад. вақте ки онҳо сухан мегӯянд, шумо ба суханони онҳо гӯш медиҳед. онҳо мисоли чӯбҳое такя мекунанд. ҳар як гирья ба муқобили онҳост. онҳо душмананд. аз онҳо ҳазар кунед. аллоҳ онҳоро нобуд созад. чӣ гуна аз ҳақ рӯй гардонда мешавад. агар нагӯӣ ки ман нисбати Закир Наик видео кардагӣ ва дар асоси ӯ Муҳаммад Шарипов видео кардагӣ буд, ман зидшон видео кардам, дар ҳамин гапи худам ман розӣ нестам, ман хай хато шидак, аз гапат агар нагардӣ, ту даҷҷолӣ, ту даҷҷолӣ. медонам ки ҳамин видеое ки ту кардай, и ай ҳамун видеоҳои дигарта зиёд просмотр мегирад. ба хотире ки бисёри одамо ҳастанд ки ин видеота гӯш мекунанд, фикр мекунанд хеле одами баақлай. аммо ӯ далил якум, бисёр одамое ҳастае ки фикр мекунанд ки хеле одамои баақлай. яъне ки чанд ҳазор одаме ки дар ӯ видео лайк мондагиай, ба гуфти ӯо фикр мекунанд одаме, вагарна хато мекунанд. типата ҳамаи ӯро беақл хондӣ. дуюмаш, видеое ки ҳозир мекунӣ аз ҳама видеоҳот бештар просмотр мегира гуфтӣ. ман медонам. яъне ки ти якумаш хато кардӣ ки аз ҳама видеои мада ӯ бештар просмотр намегира, хато кардӣ, шайтони ту паният най. дуюмаш ки бале и просмотр мегира. Просмотр мегира ба он хотире ки конкрет дия малои кунноштара ман кунилич кардам, кунноштагиша нишон додам. ба ҳамин хотир мегира. барои он хотире ки мардум ҳаққа дӯст медора. на ҳама мебура аз зидди ту гап мезана. на ҳама ғайрат мекуна аз зидди шахсе ки дар нохунак худша мулло эълон кардагиай гап мезана. агар гап мезани халақ гап мезана. ақлие ки ту меёри бародар, онҳо бар муқобили худат ҳастанд. давай бар муқобили худат ҳастанд мегӯй абаснавад ки яъне чӣ хел? баъд ман гап занам. яъне ки ҳар як гапитра ман абаснавад мекунам. ту вақте мегӯй бар муқобили худат ҳастанд абаснавад ки яъне чӣ хел? ки ман дар ин ҷода гап занам. охи ту ақл надорӣ. ақл надорӣ. мега ки мағзи сар мега ҳама дора, лекин на ҳама инструксияи ӯро медона. яъне ки дастурамалча ҳама намедона. ҳама мағз сар дора. мақсад калаи ҳама дамай ку, но дастурамале ки чӣ гуна ин мозга истифода бара намедона. ҳамун бедастурамал ти. ба фикрам вообще инструксияи сари ту китайст ки якчанд чиза барот тавсия метунам, яъне ки якчанд чиза барот номбар метунам ки онҳоро ту барои худ бояд дарк кунӣ. аввалин чизе ки барот тавсия додани ҳастам бародари азиз, ин аст ки ҳеҷ вақт шариати худоро, дини худоро ба ақлат муқоиса накун. ҷошта иам падмена панятия, яъне ки иваз кардани мафҳуми гапай. ма шариати худоро ба ақл муқоиса накардам. ма худоро ба ақл шинохтам ва ақле ки дар сари мае ки мара имконият мета ки худоро бишносум, худованд худшай. дар сари ҳар яктаи шумо бародарои азиз ки ақл вуҷуд дора, ки шумо арайбе фарқ мекунед тара аз қоқ, хинака аз гарм, вобастагӣ ба ақл мекунад. сабаби фаҳмидани ин гуна чизҳои шумо ақл мешава, тиҳандаи и худовандай. худованд ҳамон ақле ки дар сари шумо ҳастай, ҳамуро ба шумо додагиай. худованд ҳам гӯспанда офарид, ҳам одамизота офарид. но одамизота имконияти дод ки чунин саволҳое ки ба мисли атеистҳо метаҳанд ҷавоб гардонда битона. ҳамин навъ тавоноиҳои ақла ба одамизод дод, но ба гӯспанд надод. ана ҳамияи фарқи одамизод байни гӯспанд. ҳазорта атеиста ҷамъ ки дар болои сари як гӯспанд монша, бугӯ ки сини гӯспанд бигар, бугӯ ки худованд метавона санги бисоза ки хуҷ кардаш натона. гӯспанд умуман алафша чарда рафтан мегира, ҳеҷ чиз намега. барое ки худованд имконияти чунин саволда ҷавоб гуфтана ба ӯ надодай. вақте ки одам дар ин савол гашт ҷавоб дод, худованд имконияти чунин саволда ҷавоб додана ба ӯ додагиай. ва ин гуна саволҳо ҷавоб доранд. ту шахсе ҳастӣ ки ба мисли тувори, агар намояндаҳои дин бисёр бошанд, ба мисли тувори одамое ки 2 сол худшона мулло дар интернет апубликоват мекунанд, муаррифӣ мекунанд, баъдан худшона олими дин эълон мекунанд,
агар ҳамин гуна шумораи шумо одамо зиёд боша, дунё тамоман кофирӣ мешавад. барое ки аз ҳамада тупойтарин атеист шуморо бурд мекунад. Дар дин ҳозир бо ту мегӯям ки дин ба ақл, ба мантиқ нестай. Аз ҳамада чизе ки дар дин, аз ҳамада чизҳои мантиқӣ, чизҳои ақлие ки ҳастай, ман дар дини ислом дидагиам. Тамоми чизҳое ки атеисто, мусалмоно баъзеш бисёриёш мисли тувори тупоёш намефаҳмам, мегӯяд ки ира аз нигоҳи илм фаҳмида намешава, ман оро фаҳмидагиам. Чизе ки шумо фикр мекунед ки аз нигоҳи илм уро ба илм, ба ақида ва ба ақл муқоиса карда намешава, ман оро шуморо доказат мекунам ки ба ақл муқоиса карда мешава. Яъне ки дар ҳоле ки шумо мегӯянд ки илм ба ақл фаҳмида намешава, илм ба логика фаҳмида намешава, шумо яъне то есть ки дина мегӯянд ки ба ақл фаҳмида намешава, ба логика фаҳмида намешава, шумо ба ин гуна гапҳои худтон дина паст мезанед. Яъне ки гӯё ки дин аз ақл бегонае. Дин аз ақл бегона нест. Дина ба ақл фаҳмида мешава. Но гап дар ин ҷае ки одам дар кора кира бифаҳмад. ин ба он сабаб аст ки имон оварданд ва сипас кофир шуданд. Он гоҳ дилҳояшон муҳру баста буд ва акнун намефаҳманд. Сураи 63 ояти 3. Любой саволе битен ки дар комментария ки противоречивост мекунад логика қатӣ, ақл қатӣ. Ва шумо бигӯед ки марҳамат ина, ин ҷавоб надора. Ина намешавад ҷавоб дод ба саволи ба чизи илмӣ. Ман шумо да ҷавоб метавам. агар ки та ақл та болотар аз шариату аз дин монди, мисли мардуми фалосифа мешай, мисли мардуми муътазила мешай ки онҳо аз дин хориҷ шидан бо сабабе ки ақли худшона болои шариат намондан. Бо подмена понятия. Ё ки и подмена понятия, яъне ки иваз кардани маънои гап, ё ин ки аз ҷиҳати беақлишай. Яъне ки мега агар ки ақли худта аз дин боло, яъне ки ман ҳеҷ вақт нагуфтам ки ақл аз дин. Ақл и чизе ҳастае ки ба мисли динвори офаридаҳои худованд аст. ҳам ақл, ҳам илм. Худованд ақла дар одамизод дод ки то ки ӯ илми динира бихона. То есть ки беақл илма хонда намешид. Илм, ақл аз илм афзалтарай. Беақл ягон кас илм намеомӯхт. Беақл ягон кас худованда намешнохт. ту фикр мекунӣ ҳозир гуфтаисти ки одамое ки типа атеист шидан ба хотири ақл шида, ақла боло мондан ба хотири ақл шида аз дин хориҷ шидан. Фикр мекунӣ ки ӯ баақлан? ӯ аз хотири беақлишон берен шидан. Любой атеист беақлай. чун ба онҳо гӯянд, чунон ки мардум имон оварданд, имон биёваред, мегӯянд. оё мо низ ҳамонанди аблаҳон имон биёрем? ба дурустӣ ки онон худ аблаҳанд, вале намедонанд. Сураи Бақара 2 ояти 13. Любой атеист беақлай. Сабаби атеист шидани ӯ беақлишонай. Любой чизое ки намефаҳманд, любой саволое ки дар тувори мулои беақл метан, ту мегӯӣ ки ин гуна савол ҷавоб надора. Чӣ гуна ҷавобе ки бити ту гунаҳгор мешай, ман дар ҳамон савол ҷавоб метавам. Ҷавобе метавам ки ман ҳам гунаҳгор намешавам, ҳам ҷавоби ман правилна мебарояд. Шумо просто шарманда мекунед худованд дина. Типа ки ин савол ҷавоб надора. Чӣ гуфтестай ту? Дар киҷо хондагӣ ту? И хеле нестай ки савол ҷавоб надора. И хеле ҳастай ки дар ин савол ман ҷавобша намедонам. бо ақлои нотамоми худ шариати худоро муқоиса карданд. ва ба дуюмаш бародари азиз, ӯ далили ақлие ки бас ки бародари азиз пазита, акай ман азизам роман худ бачаи калоним. ту меёрӣ ки худо метавонад сангеро бисоза ки ӯро ҳеҷ кас бардошта натонад. ту хиёл кардӣ ки ин масъалаҳо имрӯз пайдо шиданд. ту хиёл кардӣ ки дар тӯли 1400 сол уламое набуданд ки дар ин масъалаҳо сухан кунанд. ё ту фикр мекунӣ ки атеистову кофиру мунофиқу фосиқ ҳамин дина пайдо шиданд. яъне ки гӯш кунем бародаро, бо мегӯм иё фақат подмена поня метавонанд, фақат маъноро иваз мекунанд. Причём дар ин ҷа оне ки ман фикр мекунам ки ин гуна саволо кай пайдо шудаганд. ё ин ки ман дар ҳамон видеом гуфтам ки ҳамаи дин ҳам хеле савол баромад. Причём дар бораи таърихи пайдоиши ин гуна саволо. фаҳмидестай, яъне ки вақти шуморо гирифтестай, времяи шуморо гирифтестай, гапи сафсата лапша дар гӯштон кашол кардестай. Макаронем хеле аз ҳама да простоёи 1.5 сума. Хати ҳоз 1.5 сума макарон намеёвему, но мақсад дар он яе ки и просто подмена понятия кардестай. Причём ман нагуфтам ки вообще муҳим нест дар оне ки ин гуна саволо кай пайдо шудагиай. Ту чӣ гуфтестай вообще? Ту гапҳои маро рад ки. Ту гапи маро чӣ хеле ки ман гапи таро доказателства ёфтам, рад кардам, куни лич шидӣ. Ту намехоҳӣ рад ки гапи маро. хиёл накӣ ки дини ислом ин қадар бесохӣ буд ки дар тӯли таърих ҳеҷ кас ба мардуми мусалмона наомӯзонд ки мабодое ки шуморо чунин суол кунанд, шумо чӣ бояд ҷавоб бигӯед. хуб диққат кун. ин мисоле ки худат овардай, и бар зидди худат мешавад. ба хотире ки анаме хеле гапҳо маро мефурад. Давай биё ку, яъне ки ба хотире ки чӣ бар зидди ман мешава. Рафтем. Маладес, анамида агар ёфта бошӣ. Мара мефурад ки гапи ман да аргумент биёрен. Сафсата лапша кашол накунен. Касе ки бар зидди ман видео мекунад, аргумент биёрен.
қатто нормальни гап зада бишава 1 соат лапша кашон накин дар гӯши ман. ҳами мулло али қори ҳанафӣ ки муфассир аст, муҳаддис аст, қозиулқузот аст, яке аз беҳтарин шахсиятҳо дар олами ислом алхусус дар мазҳаби мо имом абу ҳанифа ба ҳисоб мехӯрад. ҳами ҳазрати бузургвор тақрибан 500 сол пеш дар китоби давъулмаъади ҳамин мисола меорад ки мабодое ягон кофире, ягон одами атеисте шуморо бутурсад, яъне ки ягон кофир ба шумо суол кунад ки оё худованд метавонад ки як сангеро буофарад ки ҳеҷ кас ӯро бардошта наметавонад. пас мега шумо дар ҷавоб бигӯен ки эй бадбахт, ин гуна суолои ту боис мешавад ки одам аз ислом хориҷ мешавад. ба кадом хотир? ба хотире ки беақл набоши ту нигоҳ чӣ гуфтаисти мисол шахсе ба ту савол диҳанда атеистай, худованда ӯ намешноса, ӯ ба ту ин гуна савол мета ки ту дар ӯ ҷавоб бигардониву, яъне ки ӯ саволе мета ки худаш ҷавобша намедона ва эҳтиёҷ ба шахсе дора ки дар ӯ ҷавоби дуруст бигардона, то ки ба ӯ кӯмак куна ки ӯ дина қабул куна. Ва ту гашта ба ӯ мегӯй ки э бадбахт, ту хел мара савол метӣ, ман кофир мешам, то ест ки ба понятияи ӯ кофир вуҷуд надорад, то ест ки ӯ намешноса худованда, ӯ дарк кардагӣ нестай. Ҷавоби дурусти ту ба ӯ сабаб мешава ки ӯ мусалмон мешава. агар бугӯй ки худо метавонад, ту кофир мешавӣ. агар бугӯй ту чӣ ба гапи мара такрор кардесӣ? агар ки бугӯй ӯ метавонад худо, ту кофир мешавӣ, агар ки бугӯй наметавонад, ту кофир. ҳамин гапа ман дар ҳамон видео гуфтам, яъне ки вақте ки ту ответ мекунӣ, ҷавоб мекунӣ, ту бояд гапи мара рад кунӣ, ту бояд гапи мара битакунӣ, ту гапи мара копия накӣ, такрор накӣ. ман ин гапе ки ту бояд ҳа бугӯй, не бугӯй, ҳар дашта ту хато мекунӣ, гапа ман гуфтагием, ту гапи мара гап мезанӣ. ки наметавонад, дар ин ҳолат ҳам кофир мешавӣ. яъне ки ин масъалаҳое ҳастанд ки дар инҳо ҷавоб гуфтан дар кор нест. ҷавоб гуфтан дар кора, ҷавоб гуфтан дар кор неста, дар ҳоле ки агар ту надонӣ ва худ гуфтаисти ки агар бугӯй ки ҳо метавонам гунаҳгор меша, ҳо бугӯй наметавонам гунаҳгор меша, яъне ки дар ин савол агар дар ду ҷиҳат ду намуд ҷавоб додӣ гунаҳгор мешай, агар бугӯй наметавонам ҳам гунаҳгор мешай, бугӯй метавонам гунаҳгор мешай, яъне ки маънои ӯро дорад ки ту бояд дигар ҷавоб дора ин савол, ҳанам ҷавобша бояд бугӯй, но барои ин ҷавоба гуфтан ту ақл дар корай. хорам бугӯй кофир мешавӣ, нерам бугӯй кофир мешавӣ, ба хотире ки дар ду ҳолат ту худованда оҷиз мегардонӣ. ту зокир нояка пуштибонӣ мекунӣ, ҳамин мисола худат фаҳмидай, аммо дар зокир нояк ӯро ба тариқи дига ба мардума фаҳмондестай. Ключевой. Сюда внимание ҳама каса. Дар ҳоле ки мега ҳамин савола худат фаҳмидай, шахсе ки дар аввал мара бесавод, беилм, дар бораи илм намедонӣ, яъне ки шахси зидди ма гап задестай, гапи мара рад кардестай, радия додестай, ҳозир мега ки дар ӯ ҳолате ки ҳамин савола худат фаҳмидай. Вабшета ту зидди гапи ма гап задести, ё ки гапҳои мара тасдиқ карда хита гунаҳгор ҳис кардести ва гуноҳа дар сари он шахси мондести, ӯ гапа гуфтагия ва ту гуфтести ки ман бегуноҳам, бели пушизм, танҳо ба он хотире ки гапира тарҷума кардам. Гуноҳ ба кала гирифтан, қоилишидан ягон ҷой айбиш нест. ва баъдаш бародари азиз, вақте ки ту ҳамин мисола овардӣ, бисёра мисоли хуб овардаги ҳастӣ, мисолу беҳтарин мисол аст. мисоли хуб овардагим беҳтарин, омад ба гуфти шахси бесаводу беақлу бефаросату бечизм, беилмам, чӣ хел ман мисоли хуб овардам? чӣ гуфтести ту? чӣ мара таъриф кардести? пора додани ба ҳам хеле гапот қатӣ. Не, ту дафт мешавӣ аз ютуб. Я видеои ту дига зидди мака, я видеои дига кун ту, тура далши маълумотот зиёд таршидан мегира, зиёд буромадан мегира. аммо ақли худат ӯро дарк кардагӣ нест. ҳамун суханронии зокир ноякам нигоҳ кунем бардоро противоречивста. Дар аввал меяд ки савола худат фаҳмида будаиву, бо дар охир меяд ки аммо ақли худат дарк кардагӣ нестай. яъне ки нигоҳ кунем, аввал мега фаҳмида будаиву, бо меяд ки ақл дарк кардагӣ нест. охи ма чӣ бугум бардоро? И тупояй, и дута вариантай бардоро. ё ин ки и тупояй, ё ин ки дидаву дониста одаморо гумроҳ мекуна. ё аз шахсое ҳастанд, хеле ҳастанд ки секта мешаванд бардорост, махсус сектаҳо, ранги экстремисту дигар чизо меган, ё амуноан. ҳамин гурӯҳ одамое ки одаморо типи одамо фикр мекунанд, агар пайравои ё бошанд, фикр мекунанд ки мақсад дар роҳи дурустанд, правилно фикр кардесанд, но ё одаморо дигар су мебаранд. чӣ хеле ки яхе бардоро гапҳои халқӣ места меяд ки шайтон фанздай ку, дар асл шайтон фанздай не. мақсад ин просто ин намира ҳар шав шайтон фан гуфтагиаша. барои ҳамин хеле чиза гап мехиза шайтонӣ мекунад. хит кардем ба кадом мақсад ба гуфтам гапа. мисли ҳамин мисоли санг аст. агар ту бугӯй ки худованд мара аз мулки худаш берун карда наметавонад, ту кофир мешавӣ, ба хотире ки гӯё ки дар қуввату қудрати худовандӣ шаку шубҳа пайдо кардӣ. агар бугӯй ки худованд мара аз мулкаш берун ту безор кард, ту гапи мара такрор кардесӣ, яъне ки ту видео кардесӣ гапи мара рад карданда, пас чӣ ба ту гапи мара такрор кардесӣ?
میکنه در این حالت هم تو کافر میشی به خاطری که گویا که بغیر از خدا کسی دیگر هم ملک داشته باشه. همین مثال سنگ بسیار مثال خوب است، لیکن تو اینا درک کردگی نیستی برادر. خداوند اگر سنگ بسازه که هیچ که برداشتش نتونه، این معنای او را میکنه که خدا عاجز است، و اگر او سنگ نسازه این معنای او را میکنه که خداوند به همه کار قادر نیست. این معنا همون مثال زاکر نایک است. تو پشتی زاکر نایک бесте нака просто бестем бардор я бор думат кинен чӣ гуфта ки ҳозир ҳама тамошо кунан агар ҳам подписчикои худаш ура меган ай гапи ҳама шумо чӣ фаҳмидин яъне ки саволе ки ман додум худованд метавона санги бисоза ки худаш ҳуҷ кардан натавона гуфтам ки атеистҳо ҳамин гуна савол метавонанд вақте ки мусулмон ҷавоб гуфта наметавона атеист бурд мекунад фаҳмия ки ҳаминай маънои ҳами саволе ки санга бисоза худованд ҳуҷ карда натавона яъне ки агар ки санга бисоза ӯ ҳуҷ карда натавона худованд яъне ки ба ҳама кор қудрат надора агар ки натавона қудрат надора бутона ҳам қудрат надора маънош ҳамия мега то есть ки маънош чи агане ти як савола ду бор додӣ якум бор савол додӣ дуюм бора ба ҷои ҷавобаш ҳамун савола бо додӣ ба гуфтӣ ки маънош ҳамия чи ай маънош ту маъноиро намедонӣ ту ақл надорӣ маънош ҳаматро бугум аз ҳамун шахсе ки ту бадш мебинӣ ва сияш мекунӣ аз гуфтаҳои ҳамуай яке аз примерош агар даёди ман набоша хато накунам но муҳим он нестае ки ман даслова чӣ гуна дасловна перевод мекунам муҳим онае ки смислш чи ай маънош атеист ба мусулмон савол метавад худованд метавона санги бисоза ки худаш ҳуҷ кардан натавона мусулмон чӣ гуна дар ин савол ҷавоб дода метавона ки прав буроя на худованда ба гуфти чӣ гуна савол дар ин савол чӣ гуна ҷавобе ки битӣ ту хато мекунӣ ва худованда ту ба ҳама кор ноқодир эълон мекунӣ агар чӣ гуна ҷавобе ки битӣ ҳозир ман тара ҷавобе метавам ки худованда ноқодир ба ҳама кор ҳисоб карда наметавонад яъне ки ҷавоби боз ба ҳама кор қодир будани худованд доказат мекунад интересно ин туда чи ай интересно подписаться када канали ма да ягон чи ёд мегирӣ вақте ягон савол метавам бифаҳам ягон чира вақте ки атеист мегӯяд ки метавонад худованд санги бисоза ки худаш ҳуҷ карда натавонад ту мегардӣ мегӯӣ ки ту не то есть ки ягон шахси мусулмон мисол ба мисли тамошобинои ма ба мисли ма мегардан мегӯянд ки хайта алав мисли тамошо метавонад даҷолӣ кун мегарда мусулмон мегӯяд ки ту метавонӣ ки вақте ки дар роҳ рафтаисти дар дуруни мошин дар перекростка мерасӣ паворот аз тарафи росту чапай метавонӣ ки ба рост бигардонӣ рулта ӯ мегӯяд ки атеист мегӯяд метавонам конечно инда гардондамш мегардона рост меравам перекростка дигада мегӯяд ки дар ин ҷам рост чапай метавонӣ чап гардонӣ конечно метавонам тарақас мегардонам дар раҳи дига мераванд паворот допустим толка ай роҳ ай рост ай чап нест мегӯяд бигардон чап бигардон паворот нест но гардонда метавонад барои ки рулай мегардонаш ина гардонамша хай мисол мегардона хай паперик дар ягон ҷо места яъне ки дар ҳоли ҳатто раҳам агар набоша ӯ метавонад ки ба ин тараф бигардона имконият дора мусулмон мегарда мегӯяд ки яъне ки веруишӣ яъне ки шахси ба худо бовар дора ба шахси ба худо бовар надоштагӣ ки саволи сангдодагӣ мега ана аку ҳозир дар як вақт рули мошинта ба ҳар ду тараф бигардон дар як вақт як бора ҳам ба рост ҳам ба чап как метавонӣ то есть ки бигардонӣ ки мошинат ҳам рост бигарда ҳам чап наметавонӣ яъне ки па сути ӯ одам қодир буд ки мошина ҳам ба тарафи рост бигардона ҳам ба тарафи чап лекин вақте гуфтанша ки ҳам ба рост ҳам ба чап одновременно бигардон гуфт ин кор намешавад дидӣ ҳаста ин коре ки намешавад ту чӣ гуфтаисти дар ҷавоб атеист ҷавоби худшам мегираву сукут мекунам ва дар дилаш гапе пайдо мешавад ки мумкине ки ма гапҳои хатое ки бар зидди дин бар зидди худо гуфтистам мумкин мани прав бошум ҳама хел саволот ҷамъ шуда ӯ охирон сабаб мешавад ки мусулмон мешавад лекин вақте ки ту мегӯӣ ки дар ин савол ҷавоб нест ӯ наметавонад фаҳмида ки чӣ ба нест яъне ки па сути бале худованда ба ақл гуфта ба кадом маъно шинохта намешавад яъне ки ба ақли шахсои тупой яъне ки худованд па цепочкаи ақлӣ аз мо чанд қадар болоҳай ба ҳамин хотир ӯра фаҳмида намешавад локин дар чунин саволҳои атеистҳо ҷавоб гуфтанда ҷавоб ҳаст вуҷуд дора ва имконият ҳастай ва ақл метавонад ки дар ҷавоб гӯянд мегӯянд ки зарур бувад раво бувад ин дар ҳоле ҳастае ки ту пуштибонӣ аз ислом карда ҷавоб мегардонӣ ту бояд ҷавоб биёвӣ ки ӯра мат кунӣ дар ин ҳолат ин дурустай ва агар ки шумо дастгирӣ карда бутонед ки бале ин савола ин намуд мулои кунношта дар ин савол шумо дар ҷавоб гуфта наметавонам ман шуморо ҷавоб гуфта метавонам дар комментарӣ агар бихоҳед тамошо кардан бифаҳмед ки барои чӣ хотир одамизод имконият надорад ки чизҳои худованда ақли худаш хати фаҳмида бутонад
худованд ҳам одамизод ҳамчун имконият надорад ки худованда бина. Барои чӣ одамизод ин гуна чизҳода тавоно нест ва ба фаҳмишти байни ақли худованду фаҳмиши тафаккури худованд дар муқоиса ба одамо чӣ қадар баландай фаҳмидан агарра бихоҳен, ман як видеоитон мекунам ки видеои нем хеле фаҳмоки гудаки синфи як мефаҳма. Агар бихоҳен бинависен, ман шумода ин видеоро мекунам. Но ин намуд муллоҳое ки падмена понятия мекунанд, гап мезананд ки гӯё ки вақте ки мо мегӯем ин савол ҷавоб дора, ё мегӯянд ки шумо ақли худона ба худованд муқоиса кардаесен. Ҳеҷ кас муқоиса накарда. Туру табаккунут сиёҳ накар. ба хотире ки агар ки ту худоро дар осмон қарор битӣ, ту макони худоро дар унҷа додай, ту кофир мешавӣ. ва агар бигӯӣ ки худованд дар замин аст, ин маънои уро мекунад ки дар ин ҳолат ҳам кофир мешавӣ, ба хотире ки аз ду ҷиҳат як ҷиҳата барои худованд ту мақсад қарор додӣ. Худованд дар замин ҳам астае, гуноҳ мешавад, гунаҳгор мешавад, дар осмон ҳам астае, гунаҳгор мешавад. Бале. Но причём дар ин ҷаи гап? Мо ин гапа нагуфтем ку. Мақсади гапи мо дигар чиз буд ку. ва агар сеюм ҷавобшам бигӯӣ, не, худованд дар ҳама ҷост, дар ин ҳолат ҳам кофир мешавӣ, ба хотире ки худованда дар дохили макон ура ҷой додӣ. ҳоло ки ҳама ҷо маънои дохили макон надора. ҳарди калимат ҳардаш тоҷикия беақл. ин масъала ҳазрати Али чӣ мегӯяд? кан аллоҳу вала макан ва ҳуа алан ала ма алайҳи кан. худованд буд, макон набуд, ва худованд алон монд ҳамон тавре ки қабл аз халқи макон буд. яъне ки се ҷавоб ҳар сеш куфрӣ ҳастанд, дар ҳар сешта аз ислом хориҷ мешавӣ. ана ира мегӯянд ки суолҳои мантиқӣ. ту ӯ сарта да ӯ вақте ки тура атеист гуфтаестам дар инҷа савол мешавад, савол байни ду мусалмон нест, байни ду шахсе ки худованда мешиноса нест, байни шахсе астае ки худованда мешиноса ва байни шахсе астае ки ба худованд бовар надора ва умуман тасаввурот надора дар бораи худованд. байни ино рафтаестай. Бидон ки ту гапа дар куҷо мезанӣ ва бо кӣ мезанӣ гуфтани маъно астае. худост ки осмонҳову замин ва он чиро ки миёни онҳост дар 6 рӯз биёфарид ва сипас ба арш баромад. шуморо ҷуз ӯ ҳеҷ корсозу шафеъе нест. сураи Ас-Саҷда ояти 4. ва ҳаст ҳамин хел ҳадисе ки нақл мекунанд, яъне ки ҳамин шахсе ки ту баъдаш мебинӣ Закир Найк, паёнбар мехоҳад ки як зана аз санҷиш бигзарона, дар асосе ки оё ӯ имон овардай ё ин ки не. паёнбар аз ӯ мепурса, Аллоҳ дар куҷост? дар ҷавоб ин зан мегӯяд, дар осмон. ба фикри ту баъди чунин ҷавобе ки зан дод, паёнбар ба ӯ чӣ мегӯяд? ту гунаҳгор шудӣ? мегӯяд ту хато кардӣ? мегӯяд чӣ хеле ки ту гуфтаистӣ? Не, ту дар инҷа ҳайрон мешавӣ. лекин паёнбар мегӯяд ки ӯ имон овард. яъне ки гап дар инҷа рафтаистае ки савол дар кадом ҳолат дода мешавад. вақте ки ту ба мантиқӣ бигӯй гап занам, ту аҳкоми шариата надонӣ, ба ақлит гап мезанӣ, ба худо қасам аз ислом хориҷ мешавӣ, худат дарк намекунӣ. гуфтӣ ки агар ки ту шариата надонӣ ба ақлат гап занӣ, аз ислом хориҷ мешавӣ. ақлат гап задан яъне ки ақла ба ҳар як шахс худованд худаш додагиай ва ақла ба мо ба он хотири додагиай ки мо ӯра бишносем. гуспан биз ту мисол ёи кора фаҳмида наметавонам, барое ки худованд ҳамо ақла надодай, а дар одамизод додак ҳамо ақла ки ин мафҳума бифаҳма. агар худованд намехост ки мо ба ақл бишносемша, моро ақл намедод. саводи одамизод меомӯзад дар ҳолати доштани ақл. агар ақл надошта бошад, савод либо намеомӯзад, либо саводи нолозима меомӯзад ки баъдан дипломша дар таги сараш монда хоб рававу ноҳаққии дунёро гунаҳгор кунад. ақл яке беҳтарин неъматҳое ҳастае ки худованд барои мо додагиай бандаҳош. вайро барои оне дод ки мо ӯро бифаҳмем, мо суханои ӯро бифаҳмем, дарк кунем. ту чиҳо гуфтаистӣ? саволи мантиқӣ. имоми Али раҳматуллоҳи алайҳа вақте мега пурсиданаш дар як масъалаҳо, мега имом Али ҷавоб гуфт ки агар ки ҳами шариати худора, агар ки ҳами имона ба ақли худ муқоиса карда мешид, иҷозат мебуд ки мо муқоиса мекардем, ҳар оина ман мардума иҷозат медодам ки маҳса бар болои наскиҳо небуд, бар поёнаш бикашанд. маҳз гуфта чӣ намеган? ҳамун наскиҳои чармие ки ҳаст, агар ба ақл фикр кунӣ, аму лагична мисле ки худат мегӯй ку лагична агар фикр кунӣ, аму маҳсиёра вақте ки мо мепӯшем, поёни онҳо чиркин мешавад. ифлосиам поёншон мешавад, ба поёнаш раҳ мегардем,
پس چرا ما و شما بر بالای اونها محض میکشیم؟ انا اینا میگن که اگر از جهت منطق از جهت عقل فکر کنید در اینجا امام علی برای ما و شما فهمون که مسئله هایی هستن که شریعت اونها را از عقل انسان را دیده بالا میگذاره، یعنی که عقل انسان اونها را درک نمیکند، حکمت اونها را. То есть ки ту савол додию, дар савол ҷавоб надади, ба гуфтӣ ки пас чаро мо дар болоошон маҳз мекашем? Барои он хотире ки тозагӣ дар вақти намоз хондан, ибодат кардан и тозагии бадана гуфтагие. Бале, сари баданат бояд, сари либосат бояд тоза боша. Ту метавонӣ ки мисол дар як рӯз як либос аз сар то бегара пӯшиву, локин дар вақти ҳар як намоз хондан баданта таҳорат кунӣ, яъне ки тоза кунӣ. Барои чӣ хотир ки бадани одамизод ҳар чизҳое дора ки аз ӯ ихроҷ мешавад, ба монанди пешоб, ба монанди ҳавои бадан, ба монанди арақ ва дигар чизо. Ва ҳамчунин маҳсӣ наскии чармӣ ки ту мегӯй, иам аз яке аз ашёҳои либос ба ҳисоб меравад. Дар ин савол ҷавобиш ине ки маҳсиам ин либос аст. Агар ки дар дуруни маҳсӣ пои ту ҷазир боша, байнои чиликот ини миқдари чирк дошта боша, ҳатман бояд ки маҳсида бароварда пота бушӯй. ҳамун хотир худованд гуфтааст ки ба болои унҳо маҳз бикашем, пас морам ҳамун кора мекунем. Вагарна дар болои ӯ кашидан чӣ маъно дорад? Ҳоло ки мо ӯро ба поёнаш мегардем, ҳоло ки поёни ӯ ифлос мешавад. Ина меган ки оҷиз будани ақл. Ира меган ки беақлии ту, яъне ки дар намегап ма беақлиитра биём, ту мегӯй ки пас чаро мо маҳсира дар болош маҳз мекашем дар он ҳоле ки мо ба поёни ӯ раҳ мегардем. яъне ки ба гуфти ту мо бояд он чизеро пок кунем ки тавассути ӯ роҳ мегардем. Пас чаро ту дар вақти таҳорат кардан рӯҳота мешӯӣ, магар ту чӣ баруд раҳ мегардӣ? И аргументҳои ту беақлие. Аргументҳои ту дар гапи ма засилки вазса нак ки гӯё ма гапҳои он ҳазрата гуфтаистам, гапҳои тура гуфтаистам. Яъне ки дар дохили гапҳои гуфташуда бо ба худ аргумент оварда, аргументҳои тупоест ки овардастӣ. Касе ки тура бипурса бародар, бага худованд мард аст ё зан? Агар ту бугӯ зан кофир мешай, агар бугӯ ки мард кофир мешай. бале мо ин фаҳмора, мо ин понятия, мо ин мафҳума медонем. Ва видеои якуми ма ки дар борае ки худованд метавона ки санги бисоза ки худаш ҳуҷ кардан натона, ё ин ки худованд метавона ки тура аз макони худаш берун куна. Ҳамаи видеои ма дар бораи ҳамин буд ки агар одамизод дар ҳамин саволҳои маткунанда аз тарафи атеистҳои чӣ гунае ки ҷавоб нага, ӯ хато мекуна. Ва ба ҳамин хотир ҳамин гуна ҷавобҳо вуҷуд доранд ки ҳам мусалмон хато накунаву, ҳам қадри худованда боло будона ва дар саволи атеист ҷавоб гуфта битона, то ки ӯ далнеши гумроҳиша давом накунаву мусалмон шава, имон биёра. Бале мо наметонем гуфта худованда ҷинсша ҳам мард, ҳам зан, барое ки понятияи мафҳуми зану мардӣ и дар одамизод вуҷуд дорад. На танҳо дар мавҷудоти рӯи замин, лекин ҳастаи мавҷудотое ки аднавремена ҳам марда ҳам занан. Ҳастаи мавҷудотҳои худованд офаридагӣ ки аднавремена мувофиқи ҳамун шароити дар ҳамун вақт муҳим буда полша иваз мекуна, яъне ки ҷинсша иваз мекуна. Вақте ки агар ҳамун мавҷудот ҷинси модина боша, агар дар ҳамун шароите ки ҳамун қарор дошта боша, ба мисли ӯ ҷинсҳои модина дигар бисёр бошанд, ӯ ҷинсша иваз мекуна ба нарина, барое ки атрофш ҳама модина аст. Ва инчунин насли ӯ метавона ки бимра. Ӯ ҷинсша ба нарина иваз карда дар байни ӯво бигем ҳамхобагишон меравад, то ки наслшон бимона. Ва агар ҳолатира бинае ки ҳолаташ ҷинсаш нарина боша ва дар атрофи ӯ ҷинсҳои нарина бисёранд, ҷинсша гашта модина мекуна, баъдан бордор шуда насл меёра. Агар дар бораи ин гуна чизҳо дарак надошта бошӣ, ман аз гуфтаи ту ба фаҳмиши ту шахси бесавод дар ин бора чизҳо ҳам ба ту гап мезанам. Раз ки одамизод чизҳои офаридагиҳои худованд ҳам ҷинси занонаву модина дора, аднавремена ҷинси занонаву мардона дора. Чизҳои худованд офаридагие ки дар як лаҳза метавона ҷинсона аз занона ба мардона иваз куна, пас чӣ гуна мо метавонем худованде ки ҳамаи мавҷудотро офаридагие бисёр шиқшиқ накарди безор кардӣ, ҳамаи чизҳоро офаридагие метавона ки ба монанди мо ӯ ҷинс дошта боша. Ва боз ҳамира мегӯм ки барои чӣ мо наметавонем худованда ба чизҳои офаридагии ӯ муқоиса кунем, ба мисли ҷинс, ба мисли ақл, ба мисли илм, ба мисли чизҳое ки яъне ки характерҳо, шаклҳо, чизҳое ки дар одамизод, дар мавҷудоти, дар махлуқоти сохташудаи худованд ҳастай, мо ба ӯ наметавонем худованда муқоиса карда, барое ки худованд аз ин чӣ қадар боло ҳай. Агар бихоҳем ма дар ҳамин бора видео мекунам, оддӣ карда шуморо мефаҳмонам ки чӣ ба
одамизод чӣ қадар коре ки накна худованда тасаввур карда наметавона ки чӣ гуна ӯ қудрат дора, чӣ гуна шакл дора, чӣ гуна ақл дора ва чизе ки мо ақл меҳисобем ба гуфти мо чие ва аз нигоҳи худованд чие. ҳамон маълумотеро худованд барои бандаҳо пешниҳод кардагие ки дар доираи сари ӯво дар фаҳмиши ӯ туғурӣ мегирад. саволҳое ҳастае ки ба ақли твори туғурӣ намегирад ва ту ҷавоб гуфтан наметавонӣ. ва худованд бо шахсоеро офарид ба мисли Закир Найк, ба мисли дигар одамое ки камтара ақлшон созтара, специалан ба ӯ ҳамин гуна ақла дод ки шахсое ки ба худованд бовар надоранд ба ӯ ҷавоб гуфта битонанд ва ӯ ҷавоб мегӯяд. яъне ки ин гуна саволҳое ки атеистҳо метаҳанд, бале аз нигоҳи ақли одамизод ёро фаҳмида намешавад ва ёро ҳеҷ вақт ба ақли худованду ба корҳои худованд баробар кардан дуруст нест. но ҳастаи роҳҳои дар ин гуна саволҳо ҷавоб гардонида тавонистанд барои ҳифз кардани дину худованд. ва барои чӣ ёро фаҳмида намешавад? Ту намедонӣ. намотара савол метум, барои чӣ ёро фаҳмида намешавад? Ту намедонӣ. локин ман медонам, бо мегӯям, шахсе ки дар дуруни нохунак аз нигоҳи ту бесавод. ҷавоб медонам дар ин савол. но ту намедонӣ. фаҳмидӣ? ин ай чизоро мегӯянд ки суолҳои мантиқӣ ва ҷавобошона бисёр. медонӣ чӣ? Ту бисёр дар вақти гап занёд фаҳмидӣ наку? мо вообще ҳамин қадар одамое ки ҳам видео якин мара тамошо кардан фикр кардан ки ту аллакай ислоҳ мешавӣ. Не ки тура худованд ҳамин қадар задагӣ будае ки ту не ислоҳ наиш, ту хести бо ҷавоб гуфтӣ. барое ки ту дафт кунӣ бояд хитаи ютуб. ба дурустӣ ки онон пас аз ошкор шудани роҳи рост рӯйгардон шуданд, шайтон фиребашон дод ва ба онҳо умри дароз ваъда дод. сураи 47 ояти 25. ту бояд сабаб нашавӣ ки дигар одамо тура пайравӣ карда аз ислом хориҷ шаванд. одаме ки видеои тура дар ман роӣ кардаги буд, видео якумта бар зидди Закир Найк, омара гуфт ки бародар нигоҳ ку, Закир Найк кофир будае. ура дигар гӯш наку, инаи каналда подписатсия ку, бисёр видеоҳои хуб дора. яъне ки ту бин ки ҳастаи одамое ки Закир Найк ӯ қадар одаме ки миллион одамо гӯшаш мекунанд ва бовар мекунанд, миллион одаморо мусалмон кардагие, ура ба ту муқоиса карда тура бовар карданд. ҳамин хел ту метавонӣ сабаб шавӣ ки чандин одамои дига тура гуфтаҳои тура пайравӣ кунанд. лекин тура дафт кардан накорад. ай байни ҷомеа ма таҳдид накардастам. мафҳуми дафт кардан ба он ҳолате ки ютуб путуб инстаграм та дафт ку бас ку наку дига, ё ин ки карди ҳам аз Закир Найк бар зиддиш баромадан не, аз Закир Найк ёд бигӣ. ту ба чани Закир Найка маълумот гирифтанда умруд намераса. медонӣ барои чӣ умруд намераса? барое ки ту ин гуна он гуна чане ки Закир Найк ақл дора надорӣ фаҳмиш, тасаввуроте ки ӯ дора надорӣ ва ақл аз илм вобастагӣ нест. ту метавонӣ тамоми китобҳое ки Закир Найк хондагие бихониву, лекин чани ӯ фаҳмиш надошта бошӣ. барое ки сари ту қобилияти инра надора. сари ту пучай, ту тупоӣ. душвор аст. пас шумо ин гуна сода нашед. дини худоро ба ин гуна мақсад бесаводитон. яъне ки худ гуфтаести ки ин гуна саволҳо нагуфтаести ки тоест ки ҷавоб надоранд. хатя дар аввал гуфтӣ ки ҷавоб надоранд. бо дар ҳозир мегӯӣ ки душвор ҳастанд. бале, душвор аз беҷавобӣ фарқ дорад ва саволе ки душвора ҷавоб гуфта метавонад шахсе ки имконияти ҷавоб гуфтан дар ин савол дорад ва тафаккуроташ ва ақл фаҳмиш дар ин бора мераса. бале, тамоми гапи тура метавонад ки байнами як гап маҳкам кунӣ. яъне ки ин гуна саволҳо душворанд. душвор яъне барои шахсе ки наметавонанд ҷавоб гуфта. муқоисаи ҳамун фаҳмиши нопураи худ накунем. чунки аллоҳи зулҷалол дар қуръон чӣ мегӯяд? бисмиллаҳи роҳмани роҳим фасъалу аҳла зикри ин кунтум ла таъламун. шумо аз олимо пурсон кунед, шумо аз ҳамун муллоҳо пурсон кунед, шумо аз одамони дин пурсон кунед дар он масъалаҳое ки илми шумо намерасад. харашо, мо пурсон мекунем аз Закир Найк, лекин ти бадбахт Закир Найка гуфтаести ки ӯ хато мекунад. пас ба гуфти ту мо бояд аз Закир Найк не аз ту пурсон кунем. аз ту? ва ту гуфтаести ки ақли нопураи худо не. ту Закир Найк аз ба зиддиш гап задӣ. ба гуфти ту аз нигоҳи ақли ту дида ақли тура муқоиса ба ақли Закир Найк кунем. ақли Закир Найк нопурае? гумше шарманда. дар он масъалаҳое ки шумо бохабар нестед, огоҳ нестед. шахсан мара дар назар дошт ки ман агар огоҳ намебудам, хабар намебудам, ман дар ин саволҳои ин гуна ҷавоб гардонда наметавонистам ва ҳазор одамо видеои маро дастгирӣ намекарданд. ё ин ки ту гуфтание ки ақли ту аз он ҳазор одамо да ва аз Закир Найк да болотаре. ту ки худод вообще? ту як видеои дига ки ман тура гуфтам. ман шахсият ошкор мекунам, ҳамаша ман меём ту ки чӣ ном фамилията. ман эълон мекунам ки ҳамин бадбахт ном фамилияш инем хеле ай. ту ё ки давом нате корта, ё ки давом бити агар видео кун
бугу ки хайо ман намедонистам хато кардам аллакай фаҳмидам мақсади мазмуни гап дар чӣ будай ҳамин аз моя хатогиши далши давом буде ё ки агар боз кори хитам хел кашидан гирифтӣ боз рафтан гирифтӣ боз дама ответи рад кардан гирифтӣ ман видеои дигари дар ному фамилияи тира меёбам ҳозир одамо шармандагии тира танҳо ба овозут медонанд ман тира ба ному фамилият эълон мекунам азиз шариф аллоҳ ҳидоятат кина. ман шариф нестам беақлу бесаводу бефаросати хар ту чӣ гуна одаме ки номи ман муҳаммад ту табдил мети ӯра ба шариф дар ҳоле ки чунин нома ҳатто шикаста гирифтан дуруст нестай тура тамоман куллан ба дигар ном табдил мети магар дар аввали видео ман гуфтам салом алейкум номи ман муҳаммад шарипов ту магар нафаҳмидӣ ки ту номи маро имрӯз шариф мегӯй хар сафои хайб наша бародар и хайби дунёӣ и ҳамаш времени ай ва худо қасам валлоҳу биллоҳ мехӯрам дар пешгоҳи худо ҷавобгарӣ дора бар худо қасам ба корҳое ки ман кардагим ба зидди твори хар ҷавоб гуфтагим чӣ ки дар аввал ту гуфтӣ чашму гӯшу бинӣ ҳамаи ҷои ман ҷавоб мега агар ҷавоб бутам ман хеле хушҳол мешам шаҳодат бутад ҳамҷо шоҳидӣ бутанд ки ман ҳамин гапа ба мисли твори хар гуфтам ман хеле ҳам хушҳол мешам ва албатта ки ман ба ҳар як гапҳое ки худам мегӯм ҷавоб мегӯм ва аз байни ҳар димову ту шахсе ки хайб мекуна ин тии аллакай дар 126 000 подписчик аз соли 2017 соли кории ман то имрӯза ман эҳтиёҷ ба хайб надорам ман основной массаи тамошобини хидмат дорам шахсое ки маро аллакай мешиносанд ман дорам ман айни замон эҳтиёҷ ба хайб надорам хайб он шахсе мекунад ки каналаш ба мисли твори куни личай номи видеоша радия ба закир найк мемона ҷавоб ба блогер SM Шарипов мемона шахсоеро ки мешиносанд ки видеои ӯро тамошо карданд гуфта локин иншоаллоҳ ба розигии аллоҳ агар ман дар ҳамин ютуб бошум канали ту намехеза ту ҳеҷ вақт популярӣ намешавӣ хато кади ответ додӣ ту ответ намедодӣ ман мумкин дин видеоша намекардам ту не ки хатои сахт кардӣ ки ответ додӣ яке аз характерҳои мане ки ман да ягон одам намечаспам танҳо то ҳамон вақтере ки агар одам начаспа но ту часпидӣ ответ дига нате ки безеб мешавӣ ман то ютуба бас кардани тира айдами ту рафтан мегирам ин гапҳое ки шумо имрӯз мезанед аз дин мезанед беилм тибқи ҳамин оятҳое ки барот овардам дар пеши худо пагон ту масъул ҳастӣ ҷавоб мегӯӣ ва ҳамун хотир бас ки ҷое ки айлм надорӣ кордор наша ҳамун масъалаҳои худ табин ҳамун видеоҳои ҷангу ҷанҷол табин ҳамун видеоҳои масхарагӣ табин ҳамун корҳое ки дар во мақсад чанг задагӣ ҳасти аз хафои ҳамонҳоша чанг задани ман барои нобуд кардани даҷҷолҳои замонавиай ба мисли твориай корҳои хитаби мегӯ корҳои ман инами корҳоай беилм мегӯй гап мезанӣ ман беилм гап намезанам канали ма динӣ нестай ин маъноро ту бифаҳм агар ту ақл медоштӣ мефаҳмиде ки шахсе ки дар доираи илм надора гап задан наметавонад умуман твори ё ба тамоми 17 минута видеоша ҷумла ба ҷумла ҷавоб дода наметавонад хай гапҳо ҳамун гап ҳамун туалетни бумагара биёву хита дор бикаш